шаҳри Истиқлол ки давраи шӯравӣ шаҳри рӯзҳо номида мешуд, пас аз 80 соли таъсис эҳё мешавад, вале ин навбат бо сармояи кишвари Чин. Табошари собиқ дар вилояти Суғд баъд аз пӯш хӯрдани шӯравӣ рӯ ба харобӣ ниҳод, вале умедҳо барои ҷони тоза гирифтанаш бештар шудааст. Инҷо минтақаи саноатии Тоҷикистону Чин таъсис ёфтааст ва сохтмони як корхонаи бузурги металлургӣ дар онро шурӯъ кардаанд. моҳи июн нимсоли аввали соли 2017 корхона пурра бунёд шуда ки зиёда аз 1300 нафар ҷойи корӣ мавҷуд пайдо мешавад. дар ин корхона солона 100 000 тонна сурб ва рӯҳ истеҳсол мешавад ва қарор аст дар канори он корхонаҳои истеҳсоли аккумулятор, оҳак ва қисмҳои эҳтиётӣ ба кор андозанд. Чин гуфтааст барои бунёди ин корхонаҳо $500 миллиард сармоя мегузорад. шаҳри Истиқлол дар аҳди шӯравӣ дар атрофи корхонаи Зарявостока барои истеҳсоли сӯхти мушак сохта шуд. дар ин шаҳри дарбаста умдатан мутахассисон ва коргарони рӯстабор кор ва зиндагӣ мекарданд. баъди суқути шӯравӣ ва бесарусомониҳо дар Тоҷикистон корхона аз кор монд ва аз 20 000 аҳолии он нисфаш рафт. бо умеди пайдо кардани ҷойи кор баъзе аз мардум ба ин ҷо баргаштанд ва камтар аз 10 000 ин ҷо иқомат доранд. аммо ин нигаронӣ вуҷуд дорад ки Чин шаҳрвандони худро барои кор ба Истиқлол меорад, мисле ки Русия рӯстаборонро меовард. раиси шаҳр мегӯяд ҷое барои нигаронӣ нест. ба гуфтаи ӯ дар тамоми корхонаҳо 70% нирӯи корӣ бояд аз Тоҷикистон бошад. мехоҳам ки аз худи шаҳри Истиқлол кор гардидам. нақлиёт ташкил кардан дар кор не аз Ҷанд, аз Гӯдистон ё аз ноҳияи Гафур ё ноҳияи Мачовар наздик ҷои хоб дар кор не ва дигар якчанд проблема ҳал мешавад. аз ҳамин ҳисоб аз тарафи роҳбарияти ин корхона чандин маротиба ин баён шуд ки бисёртар аз собиқ сокинони шаҳри Истиқлол бояд ки кор кардем. вале ҳоло фақат 800 сокини Истиқлол дар корхонаҳои шаҳр кор мекунанд. аз он ҷумла дар корхонаи ваксин ғайрусименти Ноҳияи Ғафуров воқеъ дар наздикии Истиқлол. бо вуҷуди ин хонаводаҳои ҷавоне ҳастанд ки бо умеди он ки як рӯз Истиқлол дигарбора обод мешавад ба ин ҷо омаданд то аз сармоягузориҳои зиёди Чин андаке ҳам бошад баҳра баранд.